салом, як хабар. Мақомот дар Данғара алайҳи як мард ки сари роҳи тобути ҳамдиҳаашро гирифта даъвои пардохти қарз кардааст, парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. Дар ин бора вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон хабар дода гуфт, ҳодиса рӯзи 20 октябр дар маросими ҷанозаи як сокини 72 солаи ҳамин ноҳия сар задааст. марди 62 солаи сокини Данғара овозае бар дурӯғ баровардааст ки гӯё марҳум аз ӯ 8000 сомонӣ қарздор будааст, пеши роҳи тобутро гирифтаву ин маблағро талаб кардааст. вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон гуфтааст, дар натиҷаи ин ҳодиса бар асоси аризаи писари марҳум алайҳи марди 62 сола бо гумони тамаҷҷӯҳӣ бо таҳдиди ифшои маълумоти бадномкунанда нисбати ҷабрдида ва ё наздикони ӯ моддаи 250 қисми 1 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз гардидааст. тибқи ин иттиҳом ба ӯ аз 5 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад. Азед Мобайл миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3.5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зед Мобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.